ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасакову ҳавасакови қанди бобош, зиндаву сарбуланд бошед. имрӯз хостум як навори кунум оиди канали ютуб. пеш аз навори канали ютуба кардан, бародаро, инҷода овози қанди боборо гӯш мекунум. бо диққат гӯш кунед, шахсоне ки видеоҳои бобои қанда дар каналотон мемонед, хуб гӯш кунед. Достум, барои одамое ки сомонаи ютуб дорану видео запис мекунанд ва наворҳои моро кам-кам бурида, қайчӣ карда мегиранд, монтаж мекунанд, мегиранд, суратҳои моро болои ютуб шунда мемонанд. ва чӣ гуфтанӣ ҳастам ки ака жалоб занира сар мекунем. барое ки ютуб ҳамин чизро мехоҳад. чизе ки мо мегӯем ютуб ҳамира талаб мекунад. беиҷозати ман ки видеои маро мемонӣ ход 0-1 секунда мемонӣ ку ман жалбут мезанам. ман шуморо ина хабардор кардам. касе ки хо сурати маро мемонад, хо ваи маро мемонад, наворҳои маро мемонад, беиҷозати ман жалба интизор шавед. бародаро, яъне ки мақсади бобои қанд ки шахсоне ки агар ки видеоша мепартоен дар каналотон жалобзанира сар мекуна, баъд меҳнати кадагитон бефоида меша, каналотона ютуб удалид мекуна. ана баъд бародаронида ки канали ютубтон удалид кишид ё ки нашид, кадоме хоҳишманди канали ютубай бародаро, ватсапи мо дар рӯи экран занг бизанед. мо канали якта ҳозирдан врема якта канали монетизасиядор дорум, фурӯшӣ дорои 10700 подписчик дора. монетизатсия, сабшества, сюжет, прямой эфир ҳамаш қоидави кардагиай. фақат мегириву сар мекунӣ блогерира. агар ки бугӯй ки не канали калон намегирим, майдаҳак мегирам, нигарон набошем бародаро. каналои мо ай 500 подписчик сар мешава, нархаш 7000 рубле ай. метавонӣ ки ай канали майда сар кунӣ, метавонӣ ай канали миёна сар кунӣ. яъне канали 2000 подписчика дорум, канали 4000 подписчика дорум дар фурӯш. баъд ҳамхе мерава то каналои 80000 подписчика дорем дар фурӯш. шахсоне ки хоҳишманди канали ютубанд, рақамои мо дар рӯи экран занг бизанед, суҳбат мекунем. агар ки муомиламон пухт, яъне суҳбатҳо пухт, метавонем ки канала бигиред. ман худам шумо оформид мекунам, защиташ мезанам ки канала ай даст беиҷозати ҳичка натавонад ромада ва аз дастат ҳичка нагираша. шахсоне ки ютуба бомба мефаҳмем бародаро, як ҳафта ман нишонтон метавонам. уха кори қин надора. боқи худованд ҳаматона нигаҳбон боша. хонаободу сарбаланд бошед.